Салом алейкум ба ҳамаи бародаро, ба ҳама подписчико, ба ҳамаи нафаре ки моро тамошо мекунанд ва гӯш мекунанд. Имрӯз дар меҳмонии мо Рамазон блогер. Рамазон канали Самбой ТВ города Екатеринбург. Имрӯз ман ба шумо салом гуфтанем. Мо ина блогери ина старем. Касе ки блогери навашиданем мо қатака малим дастгириш мекунем марҳамат. Бинависем мо дастгиритон мекунем ако хоҳарон апон. Ёки кадоме ки нав YouTube кушоданиай марҳамат ягон савол дошта боша дар комментариё нависен. Албатта мо дастгирӣ мекунем. Ина Рамазон амирӯз овардем. Рамазон чанд сол мешавад қати мо ҳамкорӣ мекунам. Ба гуфти гапо тахаллуси мухлиси чуч дар ҳамин вес Россия гуфти гапо знаменития. Мумкин ки шумо дар каналои мо дида бошенаш. Ташаккури зиёд ба ҳама ва блогерое ки нав мемонем баъд аз суханҳо блогерои навам хоҳиш мекунем ки ба мардум дастгирӣ кунем, то ки онҳо ҳам мисли Рамазон, мисли дигар блогеро пеш бираванд, ҳама бишносашон, корашон пеш бираванд. Ва блогерое ки кадоме ки моро дастгирӣ намекунанд, блогерое ки кадоме ки бачаҳоро дастгирӣ намекунанд, бачаҳо айваё хафа нашавем, просто айваё вақт надоранд, раи мо бекор нестанд. Шумо блогерое ки шумо дастгирӣ намекунанд хафа нашавем, марҳамат ба мо муроҷиат кунед. Мо одамои бекор, мо подписчикои зиёд надорем, бисёри вақт ба корҳо банд нестем. Мо метавонем ки шуморо дастгирӣ кунем, видеои шуморо реклама кунем, каналотонро реклама кунем. Рамазон блогерое ки вақт надоранд, шумо хафа нашавед. Ва ё вақт надоранд, реклама намекунанд, вақт надоранд. Баъзеш бисёр банд ҳастанд. Барои ҳамин аз дигар блогерое шумо хафа нашавед. Ташаккури зиёд дар диктататон. Мо будем имрӯз Парвез аз канали Самбой ТВ Екатеринбург ва Рамазон аз канали Самбой ТВ Екатеринбург. Дар канали мо видеои Рамазон бисёр аст. Тамошо кунед. Подписаться кунед ва Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bardoni g'arib дар канали мо обуна шуд дастгирӣ кунед. Иншалло чизе намемонем. Кадом блогер намошин иншалло ёрдам мешин дастмончига худохат иншалло ёрдам мешин. Я барга ассалому алайкум ва rahmatullohi va barakatuh. Bardoni g'arib. Assalomu alaykum mardumi tojik. Ami kanali Marakanda dastgirӣ кунед. Агар илоҷаш боша подписатсия кунед. Бо морам дар хизматем. Ҳамон касои блогерои тоҷик илтимос мекунам ҳамин канали мара реклама кунам. Дар таги ҳамин видео силкаш меша ёки номи канал Мастер Абда.